Ҳар ки хор кард модарашро, хор мегардад ҳамон. Бар дари фарзанди бедил зор мегардад ҳамон. Ҳар ки номӯхт аз падар панду насиҳатҳо агар, طعмаи гургу саги хунхор мегардад ҳамон. Ҳар ки ранҷонид ятими бегуноҳу хастаро, байни халқ шармандаву шармсор мегардад ҳамон. Бемуҳаббат ҳар ки мегзорад фарзандаш мудом, аз падар аз модараш безор мегардад ҳамон. Ҳар ки ору номуси хештаншиносиро накард, рафта рафта мардаки беор мегардад ҳамон. Лек оне ки гузорад арҷи пирони замон, даври пирӣ шахси беозор мегардад ҳамон. Ҳар ки хор кард модарашро, хор мегардад ҳамон. Бар дари фарзанди бедил зор мегардад ҳамон.